телефони нав бихарем ё ки кӯҳна? Кадомаш хубае? Баъзе телефонҳои кӯҳнае ҳастанд ки айнавда зур кор мекунанд. Моделҳое ки аз соли 2016 2015 мондагианд занг мезананд, дар бораи ҳамон моделҳо мепурсанд. Оё ҳамин моделҳо мода даркорае дар имрӯза вақтҳо ё не? Ассалому алайкум апо, хоҳаро, апо, додаро. Умедворам ки ҳама каса созани хубанд. Имрӯз дар канали Saif Mobile як видео чотка дига мебарояд. Телефонҳои нав хубанд ё ки телефонҳои кӯҳна, яъне ки пешина. Дар бораи мавзӯи имрӯз видео мешавад. Қатъи шумо Сайфулло Одинаевай дар канали Saif Mobile видеоро та охирша тамошо кунед. Лайк, подписаться, комментария, зангулачаро гирён карданша вообще фаромӯш накунед. Барои чӣ? Барои ҳар як видео мо мекунем, боварӣ дорум ҳамаи шумода фоида меорад. Ва имрӯз дар бораи телефонҳои гап мезанем ки пеш буромадагӣ буданд ва ҳозир занг мезананд, мега ака ҳастай телефони мақсад фалон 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 Samsung A52 например ё ки Samsung A32 например. Барои чӣ ҳамин телефонҳо даркоранд? Чӣ функсияҳоро иҷро мекунанд? Дар видеои имрӯза дар бораи ин телефонҳо маълумот метем, яъне телефонҳои пешина ва телефонҳои нав. Шумо бошад видеоро та охирша тамошо кунед ва бинед ки чӣ гапу чӣ хабар аст ва хулосаи худтона обязательно дар комментария нависед, барое ки хулосаи шумо беҳад барои ман муҳим аст. Давоми видеоро тамошо мекунем ва ҳозир дар бораи телефонҳои кӯҳна ё ки нав маълумот метем. ҳастай сар мекунем ай ҳолатое ки бародарои мо занг мезананд, мега ака Samsung A32 дорӣ? Дар ҳоли ҳозир боша Samsung A34 буромадагӣ, мумкин баъд ягон як ҳафта, якним ҳафта пас Samsung Galaxy A35 биброяд. ин чиз шиданаш мумкин аст. дар ҳоли ҳозир мақсад дар бораи Samsung-о гап задастем. Не толка Samsung, ман Samsung-а просто дар ҷа мисол овардастам ва тамоми намудаш ҳастае. дар бораи Redmi ам мепурсанд, Redmi 6 дорӣ, Redmi 5 дорӣ? охир барои чӣ даркор ҳамин Redmi-ҳо? Барои чӣ даркор? ҳозир ҳар як моделҳои буромадааста ки зарядҳошон айвайда хуб мебарад. Протсессорашон айвайда бақувват аст. ҳама тарафа плюс доранд, камераҳошон хуб аст, ҳама тарафа плюс доранд. вақте ки ту телефони пешинаро мегирӣ, дар як рӯз 4 бор дар заряд мемониш ки штоб заряди телефонто да бибарад. А телефонҳои нав ҳозир батарейкаҳошон 5000, 6000, 7000 даже буромадааста. Батарейкаҳошон батарейкаҳое ҳастанд ки зарядҳошон як рӯз, якним рӯз свободно мебарад. Чем ай заказ кардани телефонҳое ки пешина ҳам мақсад зарядҳошон тез тамом мешавад, ира заказ кунед хубтар аст. Процессори коркуниш, ақлониш, зарядаш, камераш ҳама тарафа лучше, чем ай пешина. Даже зарядникое ки дар дарни комплектошон бисёри телефонҳоро ҳаста, зарядникошон бинед чӣ хеле зарядниканд. 5000 дар як соат пурш мекунад. А ҳозир баъзе телефонҳои кӯҳнае ҳаста 2 соат зарядш мемонӣ ё ки 2.5 соат зарядш мемонӣ, баъд зарядш пур мешавад. ё ки 20 заряд ки қатъи зарядш мемонӣ, заряд намегирад вообще. мақсади ман чи аст? Мақсади ман, бародаро маро дуруст бифаҳмед, мақсади ман ҳамин аст ки нигоҳ накунед дига стари моделҳоро. Мумкин шумо истифода бурдагиен кадом як телефонеро, ман намедонам, Redmi ё ки Samsung ё ки iPhone фарқ надорад кадомаш боша. Но вақте ки шумо телефонро истифода бурден, уже ӯ чиз ай мода рафт, уже ӯ вақт гузашт. Бояд ту телефони нав бигирӣ. Барои чӣ? Барое ки ҳама тарафа телефони нав хуб аст барои ту. вақте ки ту телефони кӯҳнаро мегирӣ, меёвӣ стари моделҳо агар буковӣ, меёвӣ беӯ меёвӣ, не ки ба фикрам смисл нест харидани ин телефон. Просто так шумо пул расход мекунед, тамом. Ай ҳама совети хуб, агар совети маро имина гӯш кунед, лучше бигирен моделҳои нав. баъд бо моделҳои кӯҳна як минуси дига доранд ки моделҳои кӯҳнаро вақте ки шумо мехоҳед обновид кунед, обновид намешаванд баъзеш. Обновид намешаванд ва шумо наметавонед ки ягон чиз ай Play Market дар телефонотон скачат кунед. Ягон программа ҳай ё ки ягон чизи дига мехоҳед скачат кунед, скачат кардан наметавонед. Барои чӣ? Обновид намешавад. А моделҳои нав обновид мешаванд. ҳол то 10 соли ояндаро бигем, то 5 соли ояндаро, то 7 соли ояндаро моделҳои нав обновид мешаванд. шумо метавонед мақсад модели нав гиред, чем ай кӯҳнае ки обновид намешавад, ягон кор кардан наметавонед. яке ай хатогии калоне ки мо дар вақти телефон харидар мекунем, ҳамин аст ки мо телефонро вақте ки мехарем, модели кӯҳна мехарем, модели кӯҳна мековем. барое ки мо як бор истифода бурдем маъқул мебошед ку бояд ки ҳамон моделро бигирем, не ки кор хато аст. барои чӣ? Барое ки хорошо ин телефона ту хариди, обновид шид, як сол мегузара, обновид намешавад, не ки ту бояд ки ҳамон телефона дальше истифода барӣ, не ки наметавонед дальше истифода бурда. як бор мақсад ҳама тарафа фикр кунед ва ай ҳама совети асосие ки ман шумода метиҳам,
яки пешай телефон харидантон фарқ надора ай ҷо мегирен, фарқ надора ай кадом магазин мегирен, фарқ надора ай кадом интернет магазин мехарен. Просто вақте ки ҳама одама занг заден пурсен бародар ман барои фалон фалон кор телефон мегирам, чӣ тавсия метӣ? Просто гӯш кун савдогар чӣ тавсия метиҳад. Ина ҳама чиз басандае барои шуморо. Моделҳои кӯнара просто ай моя хоҳиш моделҳои кӯнара хариданша уже беушам нибас кунем, барое ки уже вай моделҳое ки кӯнае ки ҳастанд хизматшона кардан. Лучи ай ҳама варианти хуби хуб вақте ки занг мезанен модели нав бихарен. Просто мақсади асосии ма чия? Мақсади асосии ма ие ки намехоҳам ки шумо пула просто так расход кунед. Савдогара пурсен телефоне гирен ки шумо да дастаточно долго хизмат кунад. Телеграмда метавонед дроен нархҳои телефонҳоро бинен, чанд суман чӣ хел нестанд. Ба ин тарафда WhatsApp ё ки номерои обични метавонед занг занен ё да WhatsApp нависен. Любой намуди телефон мода ҳастай. Фақат нав Android фақат нав дорем. Дорем айфонҳои беуи ки састаянишон мақсад хуби хубай, фулай. Ана хел састаяно дорем. Чӣ хеле телефоне ки маъқултона метавонед занг занен пурсен. Илтимос барои моделҳое ки ай соли 2022 поёнанд занг назанен, барое ки дамо несте. Моделҳои соли 2022 бигем нестан уже, толка 2023 ва 2024 набромадестай. Samsung A15 бромад, Samsung A24 бромад, Redmi Note 13, Note 13 Pro, Note 13 Pro Plus, Samsung нав бромадестанд, Samsung Galaxy S24, 24 Ultra, ҳама ин чизот бромадаи. Телефонҳои нав гирен, телефонҳое ки шумо даштоб долго бо хизмат кунад, просто так сум натенед да ҳаво бурава сумтон. Марҳамат, метавонед занг бизанед, заказ кунед, бидроен, тамошо кунед нархҳои телефонҳоро ва обязательно дар YouTube канали мо подписатсия кунед ки видеои моро ягонча нагзаронда тамошо кунед. Барои чӣ буданша ман дар аввали видео гуфтам, боқи ҳаматон дар барори кор саломатиён ва эҳтиёт кунед. Заказҳои шуморо мажда дорам.